салом дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо расонданиям ки шумо метавонед борои худро ба ин бародар фиристонед. Чандин бора ки мо бародарро реклама кардесем, рекламаи мо бепул аст. Нафароне ки мехоҳанд ки каналҳои худшона, нафароне ки мехоҳанд борои худшона, нафароне мехоҳанд ки мошинҳои худшона реклама кунанд, дар савдо монанд, марҳамат ба мо занг занед. дӯстони азиз, ҳар нафаре ки мо занг мезанем, шумо реклама мекунем, шумо номерҳошон дар занг зада қатъи худашон маслиҳат кунед. Ягон блогер ответственен нест барои ки касе реклама мекунад. мо рекламодателем, ай мо бепулай барои нафароне мекунем рекламаи бепул ки ба мардуми халқи тоҷик хизмат мекунад. дальше худтон разбираться кунед. То бози дӯстони азиз, мо дар ҳақиқат медонем ки ин бародаре ки ҳозир бороша мондааст, тӯли чандин моҳ аст ки дар ҳамин ҷо омада рафт дорад. дар шаҳри Екатеринбург бор бурда, бор қабул кард, бор бурда истодааст. То бози дӯстони азиз, салом дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо расонданиям ки шумо метавонед борои худро ба ин бародар фиристонед. Чандин бора ки мо бародарро реклама кардесем, рекламаи мо бепул аст. нафароне ки мехоҳанд ки каналҳои худшона, нафароне ки мехоҳанд борои худшона, нафароне мехоҳанд ки мошинҳои худшона реклама кунанд, дар савдо монанд, марҳамат ба мо занг занед. салом дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо расонданиям ки шумо метавонед борои худро ба ин бародар фиристонед. чандин бора ки мо бародарро реклама кардесем, рекламаи мо бепул аст. нафароне ки мехоҳанд ки каналҳои худшона, нафароне ки мехоҳанд борои худшона, нафароне мехоҳанд ки мошинҳои худшона реклама кунанд, дар савдо монанд, марҳамат ба мо занг занед. дӯстони азиз, ҳар нафаре ки мо занг мезанем, шумо реклама мекунем, шумо номерҳошон дар занг зада қатъи худашон маслиҳат кунед. ягон блогер ответственен нест барои ки касе реклама мекунад. мо рекламодателем, ай мо бепулай барои нафароне мекунем рекламаи бепул ки ба мардуми халқи тоҷик хизмат мекунад. дальше худтон разбираться кунед. То бози дӯстони азиз, мо дар ҳақиқат медонем ки ин бародаре ки ҳозир бороша мондааст, тӯли чандин моҳ аст ки дар ҳамин ҷо омада рафт дорад. дар шаҳри Екатеринбург бор бурда, бор қабул кард, бор бурда истодааст. То бози дӯстони азиз.